ассалому алайкум дӯстони азиз, умед дорам ки хуб ҳастед, тани сиҳат доред ва дили шод. ҳозир ман мехоҳам барои шумо боз ҳаманам хеле якчанд материалҳои паплина нишон диҳам, ки беҳад вишивкаҳои хушрӯ доранд ва гулошона якта ба якта нишон дода нархошро фаҳмонам. Агар хоҳед омада метавонед ки харидорӣ кунед. Ин видеора ман аз корвони шаҳри Душанбе тарафи пажарка 1-12 дуюм ряд ба навор гирифтагӣ ҳастам. марҳамат, метавонед омада худи шумо аз наздик бинед ва харидорӣ кунед. паплиное ки айни замон мебинед, нархошон аз 170 сомон сар мешава то 250 сомона, то қиматаш ба фикрам 300 ё 280 ам хелай. Не марҳамат, ана ин намудош ҳаст 220 230 хеле ки гуфтам аз 170 сомон сар мешава. ана инош камака қиматтар омадагӣ ҳастанд. ино санги дизайнер 260 сомон. бинед сангчои дизайнер доранд, ҷои гулошонда. шояд ки ҷоеда боша бе санги дизайнер арзонтар, вале ҳозир дарҷаам хел пешниҳод карда шудагиай. ма ба шумо нишон дода истодам дӯстони азиз. ина 220 сомона. марҳамат, кадом намуде ки дар кор астай шумо нависед. мо доставка дорем. анами рақамҳое ки дар рӯи экран ҳаст ватсапай, метавонед ки нависед. мо бо оператор мефаҳмонам ки бо кадом роҳҳо мо равон мекунем. ире бинед вишивкаш зар катиай. боз ями исол вишивкара кати зар бисёртар бировардагиам. ина бинед 240 сомонӣ. и сифати хуб шай 240 сомаш. ҳамино сифати 170 сомашам буд. ҳозир намедонам ҳаст нест, лекин будан. инчунин ана ин намуд гулои нусхои анам паплинои дубайски ҷада 210 сомонӣ. ин нусхаҳои дубайскиёро дӯстони азиз агар дар хотир дошта бошед ва ё ина 210 сомон ва ё 250 сомон нусхаҳои дубайски. ана инош 210 сомон. бахшиш хато рафтай вақти монтаж карданда. ана нусхаи дубайски дӯстони азиз оригиналаш 600 сомонай. иҷада боша мисол дуюм сорташ 250. инчунин иҷада дӯстони азиз бинед чӣ қадар паплинои хушрӯ. иноям нархошон 200 220 250 аз ҳама қиматаш. на марҳамат, метавонед бинед, интихоб кунед ва баъдан харидорӣ намоед. ина 210 ба фикрам. ростӣ беҳад материалҳо зиёданд. барои ҳавай бисёр вақт баъзеҳоша пурратар нархша гуфта наметавонам, бахшиши зиёд. агар шумо харидор бошед метавонам ки рафта бопурсам дуюм бора. ана бинед дӯстони азиз, ана он лавдоманиҳое ки гулои беҳад хушрӯ доранд, сурх сабз ва ё боша 210 сомонӣ. и хубош якум сортош. марҳамат. ин тараф боша, ина ин тараф боша боз ҳам аз 170 сомон сар мешава. ина бинед хеле ки гуфтам то 220 сомона. аз 170 сомон сар мешава дӯстони азиз. ина рангош, ина гулои гуногун, гулои нав омадагиошон то 220 сомона. марҳамат, хоҳишмандо метавонед ки пурсон шавед. мисол агар харидор бошед бо оператор ман мефаҳмонам. хеле ки гуфтам аз корвон ма видео кардагим аз тарафи пажарка 1-12 дуюм ряд. агар дар тоҷикистон бошед пас омада аз наздик бо як бори дига худи шумо бинед. ин тарафам ҳам хеле аз 200 сомон то 250 сомонай. як видео пешмона бинед дӯстони азиз. дар уҷа паплинои мисол 170 сомона вишивкадоро беҳад бисёрай. иншааллоҳ ки бо кӯшиш мекунам ки ҷоида бо вишивкадори арзонтарай унорам ба навор гирифта ба шумо пешниҳод мегардонам. шояд ки боз ҳам арзонтарои нағзаш ҳаст. ина ин гулои новинка ҳамаш 220 250 хеле нарх доранд. ана ин тарафаш боша аз сирх сар карда 170 180 сомон. сабз, сирх, сери. на марҳамат. беҳад паплинои хушрӯ ҳамаш анамин ваёшон нусхаҳошон нусхаҳои паплинои ваян вишивкадорои 600 сомонаян.
ҳамхеле ки ино мисол хитоишанд, вале ба ҳар ҳол сифати безеб нестанд, сифати хубанд. ҳамеша дар назар гиред дӯстони азиз. ана ин тарафам бисёр паплинои хушрӯ. чӣ хеле ки гуфтам нархошон аз анамин 170-180 сар мешавад то 250, 250-260. инчунин инҷа данам хел ва ё ҳастай атласиё ҳастай, адрасиё атласӣ, иноям нархошон аз 220 сомон сар мешавад то 280 сомона. марҳамат, агар харидорӣ кардан хоҳед, пас метавонед ки омада аз наздик бинед. иҷада боша инош попован, инош бошад нархошон аз 170-180 сар меша. набинед дӯстони азиз, ҳамаи нарх ҳастай. агар арзон хоҳед, арзоншам ҳаст, камака қиматтарак хоҳед, қиматтаршам ҳаст. хулос ки кадом намуд паплине ки мехоҳед ҳаст. имрӯз ки гулои навама дидам, хостум инурам барои шумо нишон диҳам, то ин ки хушрӯтарак мисол интихоб карда тавонед. ана ин намудо боша 350 сомон, ино арабски шолкан. ин тарафш боша 390 сомон. идош бо дигар хелан, инам арабски шол гуфтан. поёншона бинед, лавдоманияй. ин тарафда бо анам хел шастай сиёҳу сабзш 320 сомони ваё. тамошобинони азиз, дар ҳар видео мисол куҷои арзон боша амуҷора нишон метиҳама ва як бори дигар ҳамаи шуморо огаҳ мекунам ки худи шумо як бор вақти бозор омадед муқоиса кунед, куҷоиш арзон боша аз онҷо харидорӣ намоед. инора бинед чӣ қадар хушрӯ вишифкадор. ана атласӣ, касоне ки мехоҳанд атласӣ гуло, марҳамат, атласиё арзонтар буд, як-ду вақти охир камакак нархошон дигар шидааст. амин намудо порсол ман 150-170 ба навор гирифтагӣ будам, ҳозир 220 сомони иҷада будай. ина бинед дӯстони азиз, ин нусхаям 260 сомон. и аз паплини индискияй нусхааш. ҳамаш вишифка задагиай, заминуш сиёҳай, чӣ хеле ки мебинед. марҳамат, дугул дорад. кадом нусхае ки ба шумо дар кор бошад, метавонед ки сурат гирифта ба наздикон равон кунед, то ин ки барои шумо анами хел матои дилхоҳтона пайдо карда харидорӣ намоянд. ана ин атласам беҳад хушрӯ, нусхааш хостам барои шумо нишон диҳам. бисёртар барои туққузхарӣ мегиранд, барои арӯсако. анамин паплиное ки вишифка доранд атласӣ, ростига баъзо атласода нағзанд ки мисол ҳангоме ки мешӯвӣ чизе намешава, барои як бор пӯшидан нест. мисол хеле хушрӯ истифода бурда метавонӣ. иҷада бинед чӣ қадар паплино ҳаст. ин нусхаошам хостам нишон диҳам. чӣ хеле ки гуфтам, ин паплиное ки имрӯз ман барои шумо пешниҳод кардам аз 170 сомон сар мешавад то 250-260 сомона. марҳамат, хоҳишмандо метавонед ами сурати паплина гирифта дар WhatsApp партоед суратша бо ман мефаҳмонам тона ки чанд сомонай, чӣ хелай ва доставкаш чӣ хел мешавад. хулоса тамошобинони азиз, имрӯза видеои мо ба поён мерасад. хайр.